субҳаналлоҳ, як балое бар сари миллати мо омад. онче ки дар крокусити шуда гузашт, фикр кардем ки кори шудагӣ шуд, сабр мекунем, дар оянда хуб мешавад. аз паси ӯ як балои дигар омад, онче ки дар зиндони шаҳри ваҳдат шуд. хуни ҷавонони ин миллат рехта шуд. аз паси ӯ як балои дигар омад, нигоҳ мекунем 13 феврал боз ҷавонони ин миллат кушта шуданд. фсб Россия 3 шаҳрванди Тоҷикистонро куштанд ва барои сафед кардани худашон як саҳначае сохтанд. биёем тамошо кунем ва нигоҳ мекунем. як шаҳрванде ба мошин меояд, яъне хоса як мошин омад ва либосошро нигоҳ мекунед, сафед, остинаш сафед ва либоси сиёҳ. ва чаро ин тар хоса либос пӯшонданд, дар оянда бо мегӯям. ва рӯшро маҳкам карданд. чаро рӯшро маҳкам карданд, размазид карданд? зеро ки ин одами худошон ҳаст, ин як саҳнаи сохта ҳаст. барои ҳамин ман савол медиҳам ки чаро дар крокусити шумо ҳамтури рӯи ҷинояткорро маҳкам накарден, валекин дар ин ҷо маҳкам карден? оё фсб аз ягон кас метарсад? барои ҳамин ин саҳнача буд, барои ҳамин сохтан. ва ин шахс вокзал медарояд, ба чапу рост нигоҳ мекунад, гӯё ки як ҳадафи баде дорад, нияти баде дорад. чапу рост ҳар куҷо рафта меояд, гӯё разведка карда истодааст. ва дар ин ҷо нигоҳ мекунӣ, бо камера сиёмка кардааст, гӯё ки нияти ғалазе дорад. баромаданаш ҳам нигоҳ мекунӣ, бо сиёмка кардааст, ин гӯё як ҳадаф дорад. валекин касе ки феълан як ҳадафи нияти баде дошт, ӯ пинҳонӣ аксбардорӣ мекунад. пинҳонӣ аксбардорӣ мекунад. валекин ин саҳнаи сохтагӣ ҳаст, барои ҳам нигоҳ мекунед ки дасташро бардошта аксбардорӣ карда истодааст. ва баъд аз ин аксбардорӣ чӣ кор мекунад? ба супермаркет мераду моддаи тарканда мехарад гӯем. ин ҳам як хандовар аст. чаро ки ин моддаи тарканда аз супермаркетҳо харида намешавад. ва барои комил кардани саҳначаи сохтаашон ин шахс бо ҳамун либос ба супермаркет мераваду гӯё асетону серебянка мехарад. ва дар ин ҷо нигоҳ кунед, дар супермаркет медорад, ин фурӯшандаи супермаркет аз қафо, аз зери полка гӯем, ин серебянкаро мебарорад. ин ҳам ишора мекунад ки ин сохта ҳаст. аз дигар ҷо мегирад, аз зери полка мегирад. ва ин шахс қасдан аз пишт меистад ки аксбардорӣ маълум бошад ки ӯ чӣ харида истодааст. гӯё ӯ асетон харида истодааст. ва дар ин супермаркети дигар ӯ селитра мехарад. нигоҳ кунед, ӯ селитра пакеташ рангаш зард аст. ва ин шахсе ки бар пакет гирифт, рангаш сафед аст. гӯё аксбардорӣ бинанд ки ӯ селитра харид аз ин супермаркет. ва аз қафои ӯ нигоҳ кунед, ду шаҳрванде ки ҳастанд, либосҳояшон сиёҳ аст. барои ҳамин фарқ либоси ин қасдан сафеду сиёҳ буд ки байни талпа дар байни мардум фарқ карда шавад. барои ин қасдан либоси ҳамтурӣ пӯшидагӣ буд. ҳам дар вокзал рафта тоб хӯрду, бо ҳам моддаи тарканда харидан, бояд аксбардорӣ маълум бошад. ва ин аз қафои ӯ як касе дар очират буд, пакетро мегирад, пакет рангаш чи аст? Сабз аст. ва ин супермаркет ки пакете ки медиҳанд, дар поин ҳам нигоҳ кунед, дар он ҷо ҳам пакет рангош сабз ҳаст. валекин ин шахс чаро ба пакети сафед гирифт? зеро ки ин саҳнача маълум бошад ки ӯ аз ин супермаркет селитра харид. ва як аробачае ҳам гирифт, сабз гирифт, гӯё он харидори инҷа ҳаст. чаро ин корро карданд? зеро ки намехоҳанд ки ин супермаркетро дар ин кори терак шарик кунанд. барои ҳамин як саҳнабозӣ карданд ки бо аробчае ҳам гирифта рафтааст. ин баъд аз ин барои комил кардани саҳначашон инҳо ба як хонае меранд ки гӯё ки дар он ҷо моддаи тарканда месозанд, дар он ҷо спецоператсия мегузаронанд. ва хандовараш ин ки спецоператсия интури намегузарад. онҳо якум очирад гирди хонаро окружид мекунанд. зеро ки ту аз як дар медароӣ, онҳо аз тиреза баромда мегурезанд. барои ин ҳам ишора мекунад ки ин сохта ҳаст. ва яктаи онҳо дарро гӯё шикаста медарояд, валекин нигоҳ мекунӣ, дари даромадгоҳ ба осонӣ кушода мешавад, яъне дар маҳкам набуд. ин ҳам ишораи сохтакорӣ ҳаст. ва инҳо медароянд ба дурун ва садо баланд мекунанд, граната мегӯянд, тафтише ба вуҷуд меояд, гӯё ки як зиддият буд, муқовимат шуд дар он ҷо. аз ҳамин таркиш онҳо гӯё кушта шуд.
пас мо нигоҳ мекунем ки инҳо ба як ғурфа даромаданд. дар он ғурфа гӯё ин шахсон кушта шуданд, шаҳрвандон кушта шуданд ва нигоҳ мекунем ки дар ин ҷо ҳеҷ ишораи муқовимат нест. тиреза нигоҳ мекунем шикастагӣ нест ва ин одамое ки кушта шуданд ҳатто хунашон дар ин ҷо рехтагӣ нест ва ин стол ҳами ино дар ҷош истодааст. ягон таш чапа шудагӣ не, ягон аз ҷо беҷо шудагӣ не. яъне чӣ тар дар ин ҷо граната кафид ино кушта шуданд ва ҳам нигоҳ мекунем ҳами инҳо дар ҷош ҳастанд, ягон тағйирот нест. ва дар дасти якте онҳо автомат гузоштанд, гӯё ӯ муқовимат нишон дод. валекин агар дар дасти онҳо якта автомат мебуд, ҳеҷ гоҳ шумо ба осонӣ интури даромада наметонистед. ин ки сохтакорӣ ҳаст барои ҳамин. ва дар рӯи миз мо нигоҳ мекунем ки мехҳо дар ҳар ҷо рехта истодааст. гӯё як саҳнаи ваҳшатнок ҳаст ки инҳо гӯё бомба сохта истоданд. ва инчунин ин симое ки одамое ки кушта шуданд дар ин ҷо нишон намедиҳанд. савол бармеояд ки шумо аз чӣ пинҳон мекунед? аз чӣ метарсед ки симои ин кушташудагиҳо ё он касоне ки дар супермаркет харид кард нишон наметиҳед? ва баъд аз ин фсб ба хонаи он кушташудагиҳо, ҷои иstiqомати ин кушташудагиҳо мераванд ва дар он ҷо нигоҳ мекунем ки дар даруни хона ҳеҷ кас нест ва дарро ба осонӣ мекушоянд, яъне дар маҳкам набуд. ва дар ин ҷо чӣ дарёфт мекунанд? боз ҳамон ду бакалашка аситоне ки дар он ҷо буд ва 3 пакете ки селитра боз ҳамонро овардану дар ин ҷо монда бо саҳнабозӣ карда истоданд. бо дар ин ҷо як дуаш савол метиҳад ки аз куҷо инро ёфтен? ӯ ҷавоб метиҳад ки аз таги карават, аз таги падкарават мега. Неки нигоҳ мекунед карават аз ҷо ҷумондагӣ нест, ҳатто ҳамон падушкаю чизҳо истодааст. маълум аст ки каравата ҷумондагӣ нестанд. дар он ҷо ба як телефонро мебаранд. як телефони қадим ҳаст, кӯҳна ҳаст. чаро ин корро мекунанд? зеро ки мардум як киноҳоро тамошо кардаe ки телефонро мекушанд, аз он ҷо ду симо мебаранд, ба моддаи тарканда пайваст мекунанд, баъд вақте ки занг зади таркиш ба вуҷуд меояд. ин ҳамин сказкое ки дар филмҳо бардошта шуда ҳаст. барои ҳамин инҳоям ҳамин як телефонро гирифта монданд ки гӯё инҳо як нияти терак доштанд. ва касоне ки камтар илми аскарӣ доранд ва моддаи тарканда доранд, онҳо ба шумо мегӯянд ки 100% бо ин чизое ки нишон медиҳанд, ин моддаи тарканда сохта намешавад. ин чизо нереально. валекин чихен ки гуфтам, аз киноҳо инҳо тасаввурот доранд, барои мардум мерасонанд сохтакорӣ. хулоса ин ки мо нигоҳ мекунем ки боз як саҳнабозӣ мекунанд, ҷавонони моро пастҳавид мекунанд ва хуни ин ҷавононро мерезонанд. ман муроҷиат мекунам ба мақомоти Тоҷикистон. шумо аз ман беҳтар медонед ки ин корро сохтакорӣ ҳаст. ин як дар ҳақиқат наздик нест. чаро таҳқиқ намекунед? ва ин фсб Россия ҳам як тӯҳмати экстремистӣ мезанад ки ягон кас садо боло накунанд, ҳақталабӣ накунанд, таҳқиқ накунанд. валекин мақомоти Тоҷикистон медонанд ки ин сохтакорӣ. шумо масъул ҳастед ки ҳимоят кунед шаҳрвандони Тоҷикистонро. ва дигаре ман дар ҳайратам аз мардуми Панҷакен. мардум, шумо чаро хапу дам мешинед? чаро садо баланд намекунед? ҷавонони шумо кушта шуданд ку? ҳақталабӣ кунед, муроҷиат кунед ки таҳқиқ карда шавад. муроҷиат кунед ба мақомоти Тоҷикистон, муроҷиат кунед ба Россия. ман намедонам дар ҳуқуқи оламӣ, ҳаққи инсонӣ бисёр ҷо ҳаст ки муроҷиат кунед, хаб нашинед. ҳайронам ки ҷавонони шаҳри Панҷакен кушта мешаванд, мардуми Панҷакен бошанд, ҳама хабу дам мешинанд. бовар кунед, хеле алам кард ки охир субҳаналлоҳ. ман намедонам ин дар оянда бо чӣ бало дар сари миллати мо меомада бошад, то кая ин бало бар сари миллати мо меояд. ин Русия нигоҳ мекунад ки арзонтарин хуни ҷавонони миллати тоҷик ҳаст, ҳеҷ пиштупаноҳ ҳам надорад, онҳоям фақат пастҳавид мекунанд. ман намедонам то кай бояд сабр кунем. бояд мардум каме бедор шаванд, як номуси шумо бедор шавад ки набояд хаб шинем, бояд ҳақталабӣ кунем. то ба кай мо
дар ин куштори ҷавонони миллати мо сабр мекунем. ман намедонам бояд роҳи ҳал бошад, бояд як коре карда шавад. ин намешавад ки ҳар вақт як балое омада меистад мо сабр кунем, сабр кунем, сабр кунем. ин бовар кунед дар Русия як саг қимат дораду не ки хуни ҷавонони мо қимат надорад дар он ҷо. хай чикор кунем то ба кай мо дар ин куштори ҷавонони мо сабр кунем. худи ҳам панҷигендира медонанд ки ҳамон одамое ки кушта шуданд ҳеҷ ба экстремистӣ рабте надоранд. ҳасбуналлоҳу ва ниъмал вакил.